салом алайкум дӯстон. подписчико дархост карданд ки чӣ хел ҳами канали Киноужаса кушода кунем бародаро. Бародаро, Киноужас тарафи Тоҷикистон дае, яъне 52,5 градуса дае. Бародаро, ира кушода кам мешавад. И дар тарафи Тоҷикистон аст. Бо ҳаст Болливуд ай дар ҳамин тараф. Болливуди российский ҳастанд Надгиовайл бародаро дар ҳамин бо. бисёр каналҳое ҳаст ки каналҳои зӯранд дар тарафи Тоҷикистон ай тарафи 80 градуса нест бародаро. Ба ҳамин хотир бародаро дар WhatsApp нависен, ман ҳамаша мефаҳмам, пакет арзон карда ба шумо равон мекунам бародаро. Боқӣ дар канал бошед.